бо фармони Путин консепсияи қонуни муҳоҷират дар Русия бояд аз нав таҳия карда шуда ва ба иҷро дарояд, яъне ки дар бораи қонуни муҳоҷирон боз сахттар мешавад ва дар бораи кушодашавии маркази муҳоҷират дар ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин сахттар шудани қонуну будубош ва муҳоҷират дар Русия дар ин навор барои шумо суҳбат хоҳем кард. Касоне ки бо мо ҳастанд, дар канал обуна мешавем, лайк мегузорем, зангулачаро пахш мекунем ва ин наворро ба дигарон мепартоем, то ин ки ин хабарро ба ҳамагон бирасонанд ва бифаҳманд. дар чанд рӯзи охир дар сафҳаҳои иҷтимоии YouTube ва дигар сайтҳои расмӣ хабаре аз ин сайтҳо ба дигар сайтҳо мегардад, ки Путин фармони наве баровард, ки дар бораи қонуни муҳоҷират ва муҳоҷиронро ба назорат дарорад, яъне ки назорат аз болои муҳоҷирон сахттар шавад. Аз болои ин аллакай дар ҳудуди Русия кор рафта истода аст. дуюмин хабаре ки дар инҷо мо дар даст дорем, дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон маркази муҳоҷиратро кушоданд, ки дар инҷо шумо метавонед рафта баъзе ҳуҷҷатгузориҳои худро мегузоред ва омада патентро аз Русия дастрас менамоед. қаблан гуфта мешуд, ки ин марказҳо бояд дар ҳамон давлатҳо ба шумо патент диҳанд, вале инҷур нашуд. ҳоло мегӯям баъзе ҳуҷҷатҳоро онлайн месупоред ва аз ҳудуди Русия омада патентро ба даст мегиред ва дар он ҷо чун анъана ҷойҳои корҳои холӣ, ягон ширкат, ягон фирмаро барои шумо мегузоранд, ки шумо ягон кор ва аз ҳамон ҷо пайдо мекунед, ки ман фикр мекунам бениҳоят маошҳояшон паст аст, вақте ки дар он ҷо он фирмаҳое ки барои шумо пешниҳод пешкаш мекунанд. хуб, дар умум дар бораи мавзӯи муҳоҷират ман суҳбати раиси Федератсияи муҳоҷирони Русия Вадим Каженовро дар мусоҳибае ки бо Российская газета доштанд барои шумо меорам, каме таҳлил кардааст ва чӣ унсуру чӣ қонунҳое дар ин бобат ҳаст барои шумо мерасонам, ки ин мавод рӯзи 1 ноябри соли 2022 соати 9 бо вақти Москав ба наша баромадааст. дар бораи тағйироти дар пешистодаи қонун дар соҳаи муҳоҷират ва эҷоди ариза барои сабти номи муҳоҷирон. дар назар аст, ки сабти номи муҳоҷирон интихобии онҳо аз низоми андозбандӣ ва пардохти андоз ба шакли электронӣ гузаронида шавад. яъне ки он қонун консепсия ки гуфтем дар оянда бояд ин тағйирот дарояд, ҳамона камбеш шарҳ дода истоданд, яъне ки чӣ хел мешавад, ба шакли электронӣ дарояд. навоварӣ бояд бо коҳиши шумораи муҳоҷирони ғайриқонунӣ, ки ҳоло дар Русия ба 1 миллион нафар мерасад, кӯмак кунанд. дар ин бора Вадим Кажнеков, раиси созмони умумии русиягӣ ҷамъияти Федератсияи муҳоҷирони Русия, дар мусоҳиба бо Российская газета изҳор дошт. қонуни нав дар бораи танзими сабти номи муҳоҷират, вуруд ва будубоши хориҷиён дар Русия тақрибан омода аст ва бояд ҳафтаҳои наздик ба Думаи давлатӣ ироа шавад. он қонунҳои мавҷударо иваз мекунад. аз оғози пандемия мо дар бораи теъдоди зиёди муҳоҷироне ки Русияро тарк кардаанд хабарҳо мешунавем. оё воқеан дар кишвари мо мегӯяд теъдоди муҳоҷирони корӣ кам шудааст? ин ба он вобаста аст, ки вақте ки пандемия буд, мардум бисёр ба хонаҳо рафтанд ва як замон овозаҳо баромад, ки муҳоҷират ниёз дорад ва кормандон дар ҳудуди Русия намерасанданд. ба ин суол Вадим Каженов чунин посих мегардонад: ҳоло дар кишвари мо ҳудуди 7 миллион муҳоҷири қонунӣ ба сар мебарад. инҳоянд, ки мо дар махзани маълумот мебинем. дар ин ҷо боз 1 миллион нафар ғайриқонунӣ ҳастанд. ин вазъ аз соли 2016 идома дорад. солҳои охир теъдоди муҳоҷироне ки дар кишварҳо иқомат доранд ба таври ҷиддӣ тағйир наёфтааст. кайфияти воҳимаҳои кӯтоҳмуддат дар баҳори соли 2022 мушоҳида шуд, ки бо боло рафтани қурби рубл алоқаманд буд. мардум ба ин ҷо омада рубл кор мекунанд ва ба кишварҳои худ мефиристанд. бинобар ин қурби рубл барои онҳо аҳамияти калон дорад. аммо дар фасли баҳор вазъият дар давоми чанд ҳафта комилан ҳал карда шуд. онҳое ки рафтанд хеле зуд баргаштанд.
метавон гуфт ки онҳо танҳо ба ватан бозгашта яксафарӣ хело гаронарзиша карданд. Ин дар бораи мавзӯе ҳаст ки баҳори имсол хурбирӯ бо ки пас шуд, мардум ҳама чӣ ба Тоҷикистон рафтанд ва пас аз чанд лаҳзае боз ба Русия баргашта омаданд. ба ин қонун аз ҳама тағйиротҳои ҷиддие ки ворид мешавад, пеш аз ҳама ин ҷорӣ намудани ҳуҷҷатҳои ягонаи тасдиқкунандаи шахсият, шаҳрвандии хориҷӣ дар Қонунҳои Федератсияи Русия бо интиқоли иттилоотҳои электронӣ ID корт мебошад. Ин ҳуҷҷат барои 10 сол дода мешавад, ки хело қулай аст. Онро дар ҳамаи минтақаҳои Федератсияи Русия, дар Москав, дар марказҳои муҳоҷират додан мумкин аст. Дар дигар минтақаҳо Вазорати корҳои дохилии Русия ва дигар ташкилотҳои ваколатдор мавҷуданд, ки ин ҳуҷҷатро ба шумо чӣ медиҳанд. Тартиби гирифтани патент ба гирифтани патент монанд аст. Шумо бояд аз ангуштарро гиред, аз саволнома ва муоинаи тиббӣ гузаред. Дар лоиҳаи қонун ҳамчунин пешбинӣ шудааст, ки филиалҳои EMC ва PFC дар кишварҳои муҳоҷиратии оммавӣ, яъне дар он кишварҳое ки таъсис дода мешавад, ки бештари муҳоҷирони корӣ аз он ҷойҳо ба Русия меояд, ин ба шаҳрвандони хориҷӣ имконият медиҳад, ки пеш аз хуруҷ аз кишварашон ID картро гиранд. Инҷо мисол меорад, метавонанд ки ин ҳолатро чӣ дар Узбекистон ташкил кунанд. аз ҳама саволи аҷиб барои шумо: муҳоҷирон бештар дар кадом бахшҳо кор мекунанд ва бузургтарин камбудии онҳо дар чист? Шумораи бештари муҳоҷирон дар бахши хидматрасониҳо кор мекунанд. хориҷӣ, хаткаш, таксӣ, пешхизмат, фарфрошӣ кор мекунанд. Ин минтақаҳои 3/1 тамоми муҳоҷирони меҳнатиро ташкил медиҳад. Дар байни занон ин таносуб боз ҳам зиёдтар буда, 52% онҳо дар соҳаҳои хизматрасонӣ кор мекунанд. ва дар ин ҷо вазн баръакс аст. 43% шумораи муҳоҷироне ки ба ин соҳа ҷалб шуданд мардон ва танҳо 31% занон мебошанд. 24% шумораи умумии муҳоҷирон дар сохтмон ва таъмир кор мекунанд. дар дигар минтақаҳо шумораи коргарони хориҷӣ хело кам аст. 11% дар тиҷорат ҳастанд, 11% дар истеҳсолот ҳастанд ва дар саноат 7% дар сехҳову анборҳо кор мекарданд. ва ҳамин тариқ тибқи назарсанҷиҳои охирин, як муҳоҷири корӣ дар ҳудуди Русия дар соли 2021 47,000 рубли русичӣ дар як моҳ ба даст меовардааст. Ин буд маълумоти хурдакак дар бораи охирин хабарҳо, иттилоот ва информатсияҳо дар ҳудуди Русия. хуб, муҳоҷирони муҳтарам, бо мо буданро фаромӯш накунед. Ман ки дидам ки аз Русия бисёр моро тамошо мекунанд ва ман ин наворро хостам дар мавзӯи Русия барои шумо бибахшам. хуб, ташаккур ба диққататон тамоми муҳоҷирони муҳтарам, тамоми бинандагон ва мардуме ки айни ҳол моро аз кадом гӯшаву канори дунёе ки тамошо мекунед. хуб, ягон мушкилӣ, дарк ё ин ки вай дошта бошед, дар комментария кунед. аз ҳудуди Русия ки моро бисёр тамошо мекарданд, ман ҳам хостам охирин иттилоотҳое ки ба дасти ман мерасид барои муҳоҷирон, барои бинандагон пешкаш намоям, бигӯям, то ин ки онҳо чӣ ба сари онҳо дар оянда меояд, онҳо бидонанд. Саломат бошед.